8 июн президенти ҷумҳурии Тоҷикистон пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон барои иштирок дар конфронси сеюми Созмони Милали Муттаҳид оид ба уқёнусҳо ва муаррифии оғози 10-солаи байналмилалии амал оид ба илмҳои яхшиносӣ солҳои 2025-2034 ба ҷумҳурии Фаронса сафар карданд. Сарвари давлати мо муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ба ин чорабиниҳои байналмилалӣ ба ҳайси роҳбари давлати ташаббускор ва пешоҳанг дар умури ҷаҳонии обу иқлим аз ҷониби роҳбарияти давлати Фаронса ва созмони ЮНЕСКО даъват шуданд. Дар фурудгоҳи байналмилалии Душанбе президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмонро раиси Маҷлиси Миллии Маҷлиси Олии ҷумҳурии Тоҷикистон, раиси Маҷлиси намояндагони Маҷлиси Олии ҷумҳурии Тоҷикистон, муовини якуми роҳбари дастгоҳи иҷроияи президенти ҷумҳурии Тоҷикистон ва дигар шахсони расмӣ гусел намуданд. Дар ин сафар президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмонро вазири корҳои хориҷӣ, ёрдамчии президенти ҷумҳурии Тоҷикистон оид ба масъалаҳои робитаҳои хориҷӣ, вазири энергетика ва захираҳои об, раиси кумитаи ҳифзи муҳити зист, директори агентии обуҳавошиносӣ ва дигар шахсони расмӣ ҳамроҳӣ мекунанд. Хотиррасон бояд намуд ки 10-солаи байналмилалии амал оид ба илмҳои яхшиносӣ солҳои 2025-2034 аз ҷониби Созмони Милали Муттаҳид бо пешниҳоди якҷояи ҷумҳурии Тоҷикистон ва ҷумҳурии Фаронса қабул шудааст.